хадамотҳои махсуси Русия таъқибкунии шаҳрвандони Осиёи Марказиро пайваста бо боздодкунии онҳо ба ватанашон идома доранд. рӯзҳои гузашта дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия шаҳрванди 34-солаи Тоҷикистон дастгир карда шуд, ки аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон бо айби экстремизм дар Кофтуков эълон шудааст. дар ин хусус санаи 15 март муҳофизаи фаврӣ иттилоъ додааст. ҷавонмардро дар хиёбони Рижскӣ дастгир намуданд. ӯро ба шӯъбаи полиси рақами 77-и Вазорати корҳои дохилии Русия дар ноҳияи Адмиралтейскии шаҳри Санкт-Петербург бурда расониданд. зодаи шаҳри Исфараи вилояти Суғд дар ватанаш бо фаъолият намудан дар ташкилоти экстремистӣ, яъне қисми 2 моддаи 307-3 Кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Тоҷикистон айбдор дониста, аз санаи 8 майи соли 2017 дар ҷустуҷӯи байналхалқӣ қарор дошт. аз ин миқдор 9 нафар аз ҳами 34 баргаштагон 9 нафар дар самти терроризм экстремизм. ҳамчун андозаи маҳдудкунӣ ӯро ба ҳабс гирифтанд. ёдрас бояд кард, ки 5-7 соли охир шумораи шаҳрвандони Тоҷикистон, ки аз тарафи режими бедодгари Раҳмон бо айбҳои бофташуда бо парвандаҳои терроризм ва экстремизми Кодекси ҷиноӣ дар ҷустуҷӯи байналхалқӣ эълон шуда истоданд, афзудааст. асосан қурбониҳои бофтагарии мазкур шаҳрвандони ба режим маъқул набуда, фаъолони сиёсиву динӣ, инчунин мусулмонони ба дини худ амалкунанда мебошанд. با این مورد جزا در نماد معلوم sultan آزادی به مدت 6 سال